салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. умедворам сеҳату саломат бо мо ҳастед. касали қанд ин як намуди бемории инсонӣ ва як гурӯҳ ҳайвонот буда ба оилаи бемориҳои эндокринӣ дохил ҳаст. номи бемории қанд аз худи қанд гирифта шуда маънои зиёд шудани меъёри қанд дар хуну ҷони зинда мебошад. касали қанд аз ҳисоби сабаби ба меъёри кофӣ ҷудо нашудани инсулин дар шикам барои коркарди қанд дар таркиби хун пайдо мешавад. яъне дар бадани инсон ё ҷонвар зиёда аз 50 намуди гормон барои коркарди хуни одам ҷудо мешавад, ки як намуди ин гормон инсулин аст ва ҳангоми ба қадри кофӣ набудани ин гормон коркарди қанд дар бадан ба танзим дароварда намешавад, ки дар оқибат ба беморӣ яъне фалат шудани тамоми бадан, пусидани дасту пой ва дилхоҳ қисми ҷисми зинда оварда мерасонад.